салом бинандаи азизу гиромӣ, умедворем хуб ҳастед ва ҳамин ҳоло барномаи навиди бомдодиро аз радиои озодӣ тамошо мекунед. Ман Сарвинози Рӯҳло ҳастам. То 10 дақиқаи баъди шуморо бо хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон ошно мекунам. Имрӯз 20 ноябр аст ва соат дар душанбе 11. роҳи душанбе Хуҷанд дубора боз шуд. дар Русия 11 посбонро ба зиндон маҳкум карданд. бинои Бонки Миллии Тоҷикистон тахриб мешавад. ширкати IRS хабар медиҳад ки роҳи душанбе Хуҷанд барои ҳама намуди нақлиёт кушода шудааст. рӯзи гузашта бо сабаби бориши зиёди барф ва мушкил шудани ҳаракат, масъулони нигоҳубини роҳ ҳаракати мошинҳои калони боркашро манъ карда буданд. ба гуфтаи масъулони ширкат, ҳоло роҳ аз барф пок шуда, ҳама намуди мошинҳо метавонанд аз ҳарду самт ҳаракат кунанд. Имрон Хон, нахуст вазири Покистон, барои дидору гуфтугӯ бо Ашраф Ғани, раиси ҷумҳурии Афғонистон, рӯзи 19 ноябр вориди шаҳри Кобул шуд. Сафар дар замоне сурат мегирад ки музокироти ҳукумати Афғонистон бо Толибон барои хотима додан ба ҷанг ба пешрафте ноил нашудааст ва хушунату хунрезӣ ҳам зиёд шудааст. музокирот дар шаҳри Доҳа, пойтахти Қатар сурат мегирад. пас аз расидан ба мақоми нахуст вазир дар соли 2018, Имрон Хон бори аввал аст ки ба Афғонистон сафар мекунад. чанд рӯз пештар аз ин сафар Амрико эълон кард ки теъдоди сарбозонашро дар Афғонистон ки 4500 нафаранд коҳиш дода, то нимаи январи соли оянда ба 2500 нафар мерасонад. раиси ҷумҳур Доналд Трамп, ки дар интихоботи моҳи ноябр аз рақиби демократаш Ҷо Байден шикаст хӯрд, мехоҳад ҳузури 19-солаи сарбозони Амрико дар Афғонистонро то рафтанаш дар моҳи январ хотима диҳад. раҳбарони Афғонистон ба Покистон боварии зиёд надоранд ва дар ҳарду 10 солаи гузашта онҳоро ба ҳимоят аз Толибон ва кӯмак ба ин гурӯҳи тундрав муттаҳам карданд. додгоҳи шаҳри Ярослави Русия 11 посбони собиқи зиндоне дар ин шаҳрро бо гумони азобу шиканҷаи маҳбусон ба зиндон маҳкум карданд. додгоҳ рӯзи 19 ноябр 11 нафари онҳоро ба 4 солии зиндон маҳкум кард. 6 нафари дигарро бо назардошти муҳлати боздошташон дар зиндон раҳо карданд. Ирина Блюкова, вакили дифои Евгений Макаров, яке аз зиндониёни осебдида, ҳукми посбонони собиқро бисёр сабук хонда ва гуфтааст ки ба додгоҳи болоӣ шикоят мекунад. нашрияи Новая газета соли 2017 видеоеро нашр кард ки дар он дида мешавад 17 посбони зиндон Макаровро дар рӯи мизе хобонда мезаданд. видео хашми ҷомеаи Русияро барангехт ва баъди он мақомоти интизомӣ посбононро дастгир карданд. зимнан қарор аст имрӯз мурофиаи додгоҳи қотили духтари 5-солаи тоҷик Ҳувайдо Тиллозода дар додгоҳи Москав баргузор шавад. қатли ин ноболиғи тоҷик ҳудуди 2.5 сол қабл дар яке аз шаҳрҳои атрофи Москав рух дод ва сарусадаҳои зиёдеро ба миён овард. Абдусалом Саидов, падари Ҳувайдо Тиллозода, дар суҳбат ба радиои Озодӣ гуфт ки додгоҳи вилояти Москав хонаводаи онҳоро дар мавриди аз саргирии мурофиаи додгоҳӣ огоҳ кардааст. ба гуфтаи ҳамсоҳбати мо, бинобар он ки вазъи саломатии гумонбар дар қатли духтараш Александр Сёмин хуб арзёбӣ мешавад, ӯ дар мурофиаи додгоҳӣ имрӯз 20 ноябр ширкат хоҳад кард. сафорати Тоҷикистон дар Русия ҳам мурофиаро зери назорат гирифтааст, то он одилона баррасӣ шавад. Ҳувайдо Тиллозода, зодаи шаҳри Кӯлоб, рӯзи 22 июли соли 2018 дар назди хонаашон аз майдончаи бозӣ дар шаҳри Серпухова нопадид шуд ва рӯзи дигар ҷасади ӯро дар борхалтаи варзишӣ дар назди роҳи оҳан пайдо карданд. баъдан ташхис нишон дод ки духтарчаро нахуст таҷовуз карда, сипас куштанд. гумонбари асли ҷинояти мудҳиш ҳамсояи 30-солаи оилаи муҳоҷирони тоҷик Александр Сёмин аст ки баъди чанд моҳи боздошт дар шифохонаи бемориҳои рӯҳии шаҳри Смоленск бистарӣ шуд. баъдан хабарҳо расид ки Сёмин ҳеҷ бемории рӯҳӣ надоштааст. ҳамасола 20 ноябр рӯзи ҷаҳонии кӯдак таҷлил мешавад. тақрибан нисфе аз аҳолии 9 миллионии Тоҷикистонро кӯдакон ва наврасони зери синни балоғат ташкил медиҳанд. ҳазорон нафар аз ин атфол аз замони кӯдакӣ бори аробаи зиндагии хонаводаҳои худро ба дӯш мегиранд. ҳазорони дигар аз шароити шоистаи зиндагӣ ва таълиму тарбия маҳрум ҳастанд. муҳоҷирати волидон ҳам ба ин ҳама мушкилии онҳо бори дигарро зам кардааст. ҳамкорамон Маҳмудҷон Раҳматзода бо ду хонавода суҳбат кардааст ва бозгӯи зиндагии кӯдакон дар Тоҷикистон аст.
این میز و کرسی و کامپیوتر رو معروف تولویف برای کودکانش مهیا کرده است. این مرد 45 ساله میخواهد کودکانش از خواندن قفا نمانند. شرایطی که معروف برای 3 دختر و 1 پسرش مهیا کرده است به قول خودش رفیقانه است. خیلی که رفیق خطیم و مناسبت داریم، رفیقانه مناسبتی ما عموما یکون سختگیری نسبتی و بلند گردن نسبتی و نیست. خیلی که حقوق خودشون در اومدگی موفق طلبات حقوقی خودشون ما مناسبت میکنیم. خانواده معروف تولویف در ناحیه بلندکوه خوالینگ زندگی میکند. دختر بزرگش در سال دوم اکادمیای وزارت کارهای داخلی تحصیل میکند. 1 پسر و 2 دختر دیگرش در گیمنازیای ناحیه میخوانند. تحصیل فرزندان با پافشاری همسرش بوده است. وقتی مدت خیلی مکتب آبود میکردیم به شوهرم باز میخوام که دختران بخونن، همش همین سوی علم و دانش مکتب سپرن. حالا درس‌های مدینه و منوره انجام شده به سوی خانه میروند. هر صبح این خواهران را با برادر مادر به درس گسیل میکند. نظارت درس‌هایش را پدر انجام میدهد. چای تیار، طبقاتون تیار. پیش وقتی کودک بودیم با ما کتاب‌های درسی کم می‌رسید، نه اونقدر خوب می‌رسید و این در درس‌ها تنقیص می‌کشید. معروف تولویف در جماعت شهرک خوالینگ کار میکند. در ماه 1300 سومون معاش میگیرد و تقریبا نیمی معاشش را به تعلیم فرزندانش صرف میکند. هر ماه برای هر 1 فرزندش 60 سومونی برای آموختن زبان انگلیسی خرج میکند. اما به فرق از فرزندان معروف تولویف، فرزندان سرویناز خیرالدین و شوهرش از روسیه نظارت میکند. همسر سرویناز 2 سال پیش برای کار به روسیه رفت. تابستان نیتی بازگشت داشت تا به صنف اول رفتن فرزندش را بیند، ولی پاندمیای فراگیر این پدر مهاجر را به آرزویش نرساند. میخونم صنف 4 خیشم یکم الفبا را میخونم. کتاب صنف 1 هیچ چوتاش برای ما مهنت کردسته که بخونم بخونم بخونم. اکجونا سلام. همسر سرویناز خیرالدینова در یک سیخ قناد شبانگاه کار میکند. او درس‌های فرزندانش را طریق صحبت‌های آنلاینی نظارت میکند و توصیه‌شان میدهد. маҷлиси намояндагони конгресси иёлоти муттаҳидаи амрико дар робита ба қазияи заҳролудшавӣ мухолифи рус алексей навални қатъномаеро ба тасвиб расонд. қонунгузорони амрикоӣ аз вашингтон даъват карданд ки ба хотири ин қазия зидди русия таҳрим эълон шавад. қатъномаи қабулшуда хусусияти тавсиявӣ дорад. ахиран 18 ноябр маълум шуд ки хадамоти федералии амнияти русия аз боз кардани парванда дар мавриди истифода шудани силоҳи кимиёӣ зидди навални худдорӣ кард. бунёди мубориза бо фасоди мухолифи рус барои таҳқиқи қазияи заҳролудшавӣ ба фсб русия муроҷиат карда буд, вале масъулини фсб гуфтанд бо таҳқиқи ӯ сабабҳои заҳролудшавӣ ниҳоди дигар машғул аст. вазъи сиҳати навални 20 августи соли равон ҳангоми парвоз аз шаҳри томск ба шаҳри москав бад шуд. халабон ҳавопайморо дар омск ба замин нишонд ва ӯро нахуст ба бемористони маҳаллӣ ва сипас дар шаҳри берлин интиқол доданд. ҷонибдоронаш мегӯянд навални заҳролуд карда шудааст. бинои нави бонки миллии тоҷикистон дар шаҳри душанбе барои сохтани боғи 30-солагии истиқлол тахриб мешавад. кормандони ин ниҳод акнун дар бинои мавсум ба душанбе плаза фаъолияти худро идома хоҳанд дод. ин бинои бонки миллии тоҷикистон дар соли 2005 бунёд шуда буд ва акнун бо тасмими шаҳрдори душанбе ба ҷои он боғи 30-солагии истиқлоли тоҷикистон бунёд мешавад. ин боғи ҷадид дар масоҳати 29 гектар дар канори донишгоҳи омӯзгорӣ, меҳмонхонаи авесто ва кохи ваҳдат бо 7 дарвозаи ворудӣ сохта хоҳад шуд. ҳамчунин сохти бурҷе бо номи тоҷ дар ин боғ бо дарозии 121 метр ба унвони рамзи истиқлоли тоҷикистон дар назар гирифта шудааст. бонки миллии тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 20 ноябр чунин таъин кардааст. шумо хабару гузоришҳои тоҷикистону ҷаҳонро аз барномаи навиди бомдодии радиои озодӣ тамошо кардед. баъд аз чанд соати дигар ҳамкоронамон шуморо бо хабарҳои аз ин ҳам бештар тоза ошно хоҳанд кард. саломат бошед ва бо мо буданро фаромӯш накунед.